140,000 сомонаи тоҷикӣ, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, масоҳати 8 сотиқ замин, ноҳияи Фархор, деҳаи Шурқул, 3 ҳуҷрагах, 8 сотиқ замин, об ва свет без камбудӣ, об дар ҳавлӣ, дарахтҳои мевадиҳанда, 140,000 рақамҳои соҳибхона, 2 то рақамҳои дастӣ, 1 то рақами WhatsApp аз номи канали ютуби Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат карда метавонед. Мардуми TikTok ва Instagram дар видео лайк монен, дар канал обуна шен, қисми хонара тамошо кардастен. 140,000 сомонӣ хеле нархҳо редка мешавад дар канали ютуби Саудо ТВ зиёдтар гузошта мешавад. шумо мардуми TikTok и Instagram дар видео лайк монен, хонаҳотона видео карда роӣ кунед. рақамҳои ма дар поён мемонам барои қабули реклама. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, техника аппарат боша, метавонед муроҷиат бикунед. дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯшта мегузорем. лайкотона монед, подписатсия